Ту читарин мардаке, ки зани худата муддати 4 моҳ шид, як марди бегонаро мегирӣ, меёй, ё ки фалон марди бегонаро, чандта марди бегонаро мегирӣ, меёй, се каса ҳамхобагӣ меги. Э, бадбахт э! Як, ду, рафтем, баҷо мебирем. Як, ду, се. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон ва бародарони азиз, хуш омадед мегӯем бародармона кай Фахриддин ба номи Аҷамстан имрӯз дар меҳмонӣ мо, алҳамдулиллаҳ. Яъне пеш аз ҳама гуфтанием, ки доруҳои мо, ки мебинед дар рӯи экран, яъне бисёри доруҳо ҳастай, рақамҳои дар рӯи экран мебинед, дар шаҳри Екатеринбург ҳамин доруҳоро пайдо карда мешавад. Алмуҳим, ки хуш омадед дар меҳмонӣ мо Аҷамстанай. Иншоалло, сухан ба ака Аҷамстан мекунем. Бо ҳамроҳи бародарон, яъне ҳиҷомагирӣ омадан. Чӣ тавр, чӣ тавр, чӣ хел ҳамаи шароит муҳайё? Салому алайкум, бародари азиз, раҳмат калом. Меҳмондорӣ аз сатҳи олӣ, ба дараҷаи олӣ, беҳтарин. Омадем, шукронаи Аллоҳ, шукрам боз сер, ҳама ништяк, ҳама соз, шукри Аллоҳ. Барои бисёри мардум вақте гоҳ вақт мешавад, мисол меяда, ҳофизорам фарёд мекунем, реперисторам, мисол, ба бисёриош видео намекунем, баъзе ҳолат мешавад, суратҳо мон ҳастанд. Мисол, бисёри мардум дигар хел фикр мекунанд. Гуфтам, хай, тарз гуфт, ки бой блогере, ки оид дар бораи, яъне, ислом видео мекардан, яъне гуфтам, ин бародарро фарёд кунем. Алҳамдулилло, ки бародар ҳар касе ки бошад, чи ҳами дар ислом бошад, алҳамдулилло, бародар ҳисоб мекунем. Яъне чӣ хел ки Аллоҳ субҳану таала мегӯяд, ки إنما المؤمنون إخوة, ҳамаи муъминҳо, мусалмон, яъне бародар ҳастанд. Алҳамдулилла, чи ҳофиз ҳастӣ, чи боксёр ҳастӣ. Боксёрам, кстати, пешмон меоянд, баетсои ММА ва қариби бо бародаро бой доранд, и тайлунгмона бой надоданд. Алҳамдулилло, ки яъне бисёри суоло мешаванд. Ростиш, хостам, ки аҷамсан фикри раъятро бифаҳмам, ки дар ин бора чӣ гуфтанӣ. Суолое мешаванд, ки яъне асабм хароб мешавад. Бисёри мардум меён, мегӯянд, ки чи баъзеош, мисол, дар компютер менависем: омадем, қори, мисол, яъне ғазабнок ҷавоб мон дод ё ин ки асабонӣ буд, бе настроение буд, зиқ буд, ами хеле. Яъне бисёри менависанд дар компютер, ҳамтори баъзеош, мисол, дар телефонам мегӯянд, мисол, омадем, қория наёфтем, ё ки масалан бемориҳо беҳад бисёранд, Аллоҳ шифои комилшон бита. Мисол, баъзеош суоло мекунанд, ки бовар кунен, инсон асабаш хароб мешавад, вообще настроение гум мешавад. Баъзе ҳолатҳо мешавад, ки намефаҳмам, хати ҳами бародаро харидоро, ҳатто ҳам дорухарӣ меам, хати ҳами як хел гап мезанам, ки баъдан бигем, бародаро мегӯянд, ки чӣ ба қати вай асабонӣ гап задӣ ва ӯро ҳар гап гуфтӣ. Мегӯям, ки баъзе ҳолат мешавад, дарак намеём, ки амро чӣ хел гуфтагӣ, сабаби ки суолои ҳамонҳо, яъне, мана сахт мерасад. Чӣ суоло? Яъне бисёри суоло мешавад, ки мега: бобои қорӣ, мисол, ма аз шавҳарам ҷудо шудам аз сабабе ки, яъне, шавҳарам бо ҳамроҳи келинам расидак, яъне бо ҳамроҳи келинам қапидмаш ва дар ҳамин ҳолат чӣ кор кунам? Ман аз шавҳарам ҷудо шудам, яъне ҳаминҷа ман гунаҳгор шудам ё не? Валлоҳи, го вақт мешавам ҳаминтариёра, яъне даҳанмон воз мемонад. Ё ин ки мега, яташ омада, субҳаналлоҳ, хонаи худмон омад, дуохонӣ пеш буда, шояд як сол пеш буд, аллоҳу аълам, омад бо ҳамроҳи фарзандаш. Гуфтам, ки тоқа наоен, ки мисол бо ҳамроҳи шавҳартон биёен. Гуфт: ман бо ҳамроҳи духтарчам меом, шавҳар надорам. Ба гуфтам: шавҳар надорем, духтар юш? Гуфт: ай тағоин, наузу биллоҳ, тағоин бо ҳамроҳам расидем, кӯдак пайдо шид. Ё баъзеош занг мезананд, суол мекунанд, субҳаналлоҳ, ки ман хоҳари худ ман нағз мебинам, ман чӣ кор кунам? Яъне ба ҳамон ишқу муҳаббат достам, наузу биллоҳ. Дар ҳамин ҳолат ҳамин суолҳоро мефаҳмӣ, яъне уже автоматически, бигем, ҳамин резаи сар дигар то мехӯрад. Дигар суолои онҳоро, яъне, ҷавоб дода наметавонӣ. Як маждим, ки баъд ҳамин ҳолат баъзе одамо занг мезананд ё ки баъзеош меоянд, ҳамита уже асабат харобай, дигар хел ҷавоб шуд. Мисол, ё ки дадака медонед, та попишошон да уже қатъи гап заги, уже асабат харобай. Баъзеош мегӯяд ака ё ки аллоҳу аълам, яъне овоз дағал шояд буброя. Аз ҳамон сабаб, яъне, аз ҳаматон бахшиш мепурсем, ки вақто ки ҳамин хеле суоло мешаванд, мо худмонро гум мекунем, яъне асаб ки хароб мешавад, настроение ки набошад, одам дигар хел ҷавоб метаҳад. Яъне гуфти расо, ки нужно понять и простить, яъне фаҳмидан дар кор моро. Вақте ки дар ҳамин мосоҳа моем, яъне қаҳрмон мекунад, ғазабмон мерасад, то ин ки, яъне, нисбати келинои худаш, нисбати фарзандош, субҳаналлоҳ, баъзе модаро занг мезананд, ки бо ҳамроҳи духтари худам, мисол, мерасад, наузу биллаҳ. Яъне ҳамира мехоҳам, ки фикри раъиятра бифаҳмам ва дар ҳамин бора ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ, бугӯ, масалан, то ин ки, мисол, ҳамон Шояд ки баъзе бародаро ислоҳ шаванд, боре ки алҳамдулилло, ки ҳар вақте ки ҳам видеоҳои ҷинхониро ва ҷинзадаҳоро партофтем, бисёри бародаро, яъне, омадан, хусусан ки мегӯянд ки мо дар ҳаёт мо намоз хондагӣ набудем, намозхон шудем, алҳамдулилла. Баъзеаш мегӯянд, намозро тарк карда бинем, намозхон шудем. Яъне ҳамаш, аввалаш ки Аллоҳ, дуюмаш ки шояд сабаб шудем, шояд ки суханояташ сабаб шаванд, баъзе бародаро, яъне, аз ҳамин кори қабиҳишон бар бигарданд. Ва бисёри бародаро ва хоҳаро занг мезананд, ки яъне ҷин мо задааст, ҷина мо бироварда наметавонем, пеши бисёри мулло рафтем. Иҷа ай мулло, яъне, кам зависит мекунад. Яъне албатта ки мулло бояд аҳли тақво боша ва тоати ибодати Аллоҳ бикунад ва ҳамун бемор бояд ибодати Аллоҳ хубтар ва бештар бикунад, яъне намозҳоро тарк накунад, ҳар рӯз тақрибан 5-6 соат тиловати Қуръона гӯш кунад, намозҳоро тарк накунад, тиловати Қуръона гӯш кунад, ҳаракат кунад, худшам Қуръон бихонад ва мимаи, яъне, зикр бисёр бигӯяд, ҳаракат кунад, душанбе, панҷшанбе бор рӯзадор бошад ва баъдан иншоаллоҳ Худованд шифош медиҳад, вақте назди ягон қори бирава ки бихонаш. Ва иншоаллоҳ ки умедворем, ки Аллоҳ онҳоро шифои комилу оҷил ато мекунад. Ягон чӣ гуфтани бошед дар ин бора, ки бисёр гап задем? Ай, туғри, Қориҷон, хеле бисёр гап мезанем. Чи як чиза, рости гап, якум суҳбат тасаввур кардӣ, ай ҳами чизе ки, масалан, ягон репер ё ки ягон, фарқ надорад, ҳами ягон блогер, ягон касеро мебинад, ки мисол ба равияи худат, ба контенти худат, масалан, мувофиқат намекунад, бисёр шояд дар комментариҳо ё ки умуман Не, бисёрам менависанд. пурсанд, ки чӣ бояд хеле мешавад. Як чизе да мега: ангушти фосидатро раҳо кардӣ, баданатро фосид мекунад. Ин ба чӣ маъно? Масалан, як ҷо ту як маърака мера, як чиз мешинӣ, вақте ки як доғ дар танаи ту боша, як ҷои кирта даридагӣ боша, ӯ киртаи ту дига агар дар ҳамин тугмаи тиллоӣ ки дошта бошад, дар назари мардум безеб метавад, ки ҷак даридагӣ. Яки мисоли оддӣ, ки бенамозам боша, ваям Бале. тиллоям боша, дига бо Мақсад намоз дар хонда. чия? Гап дар сари яе ки ҳамаи мусалмонон, чӣ хеле худ гуфтӣ, бояд Қуръона, бародарем, масалан, мо бародари якдигарем. Аки як чизае, мисол, мусалмон будан ин маънои ӯра надорад, ки ту ҳами ҳар чизе ҳаста, мисол, барои худат бидон, барои худат бикуна, не ки пай бародарот бепарво бош, умуман робита накун. Хеле гап нест. Аз барои чӣ? Барои ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам беҳтарин бандаи Аллоҳ буд, паёмбари Худо безорӣ намеҷуз аз шахсҳои бедин, аз шахсҳои фосиқ, аз ай шахсҳо. Масалан, агар хеле бигирем ку, Қориҷон, бояд чӣ кор кунӣ? Агар хеле бигирем, дар ҳамин замона хай бояд бирай дар болои ягон кӯҳ зиндагӣ кунӣ максимум да. Масалан, агар орд доставка бошад, доставка кунӣ, биён осиёб махсус тура орд кунад, дар онҷо бишинӣ. Хеле гап нест. Ма ҳамин як чиз фикр кардам, ҳамин қачиз, ки ҳамин эмоне ки мо дорем, чӣ ба заифиш ё чӣ ба нуқсону камбудиш, дар ин қадар фитнаи бузурге ки айни ҳол дар мисол дар замони мо ҳастай, бовар кун, рӯзи қиёмат ба кор мерава барои мо, иншоалло. Бале, иншоалло. Ба дарди мо мехӯрад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳо хай дар замонҳои пеш набуд, масалан, дар вақт телефон набуд. Ози мақсад, солҳои пеш як шахс барои зино кардан, мисол да, як барои ягон гуноҳ кардан чӣ қадар ҷон меканда, чӣ қадар проект мекаша, чӣ қадар гем нақшаҳо мекашид. Ҳозир барои зино кардан дига ягон чи нест, телефон. Мақсад, ҳозир ман фикр мекунам, ки шайтон да отпускай ё ки мисол кораш осон шидаги, мақсад, ам через интернет метавонад коша. Ба ҳамин хотир чӣ фарқ надорад, ӯ шофёрай, устоай, чӣ корай ҳаст, нест, дар ҳамин ло илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ ки дохил шид, бародари моай, мо бояд безорӣ накунем. Як дуюмаш, ба хотири чӣ гуфти, Хориҷон? Ба хотире гуфтӣ, ки мисол баъзан шахсое мешавад, ки ҳам хеле саволҳо метаҳанд ва баъзан аввал дар бораи одамо бояд гап занем. Пеш ҳамин, бахшиш, яъне ҳамин суолоту аксарияташ суол мекунанд дар бораи талоқу никоҳ ва дар ҳамин мушкилиҳо. Аз ҳаматон хоҳиш, пеши муфтиёт ва қозиёти Тоҷикистон бирен, ҳамаш ҳамонҳо ҳал мекунанд. Яъне инҳоро ихтиёр кардаган, яъне ҳамонҳоро мондаган дар ҷои ҳамонҳо, яъне оид ба суолу ҷавоби шумо ҳаст. Аз ҳаматон хоҳиш, бисёриёро занг мезан ба телефон, ҳам суолошонро ҳал кардан намешава. Яъне ҳамун шавҳар ва ҳамун келин бихезан, бираванд назди қозиёт ва ҳар чизе ки байншон гузаштагӣ, ҳамонро пешгузор кунанд ва бигӯянд ва то ин ки мисол ҳамонро пурратар, муфассалтар бифаҳманд ва муфассал барои шумо ҷавоб бидиҳанд. Мақсад барои чи? Ами ягон кори мушкил нест. Мисол, одам вақте ки, чӣ хел бугӯм, ина мисол ягон ҷо мерай, дар мошин нишитан, ягон ноҳияи дурдаст, масалан, ина солҳои пеш, вақте ки туннел набуд, ман ба ёд майдак будам. Туннел набуд, мисол, тарафи вилояти Хатлон рафтанда ба ҳамун перевали, мисол, шаҳр Чормағзак, ҳамон перевал қати вақте ки мардум сафар мекарданд, баъд дидагими чиза мерафтанд, навшофёрода намешитанд. Мардум мепурсанд, ки хай, ту чи хели шофёри такси, чанд қаш кор мекунӣ? Барои ки перевалай, масалан, вақте ки мере даоҷа, навшофёр боша, метарси, ки хай, авария мека мезанӣ, мебирӣ. Ҳами барои мисол, ана ҳамин чизам, и вақте ки инсон зиндагӣ мекунад, зиндагӣ бояд ҳалол бошад, зиндагӣ бояд дар чизо. Барои ҳамин чизам ин мушкил нест. Вақте ки ту барои хӯрданат, барои умуман барои комфорти худат ҳама чиза фикр мекунӣ, барои зиндагӣ ҳалол карданам ягон мушкил надорам. Мерай, аз муфтиёт, масалан, фатвота мегирӣ, ҳеҷ гап надора. Камтарак ҳаракат кунӣ, як, масалан, камтарак раҳ бигардӣ, ягон зарар надора. Ва шахсое ки ҳамхели саволо метиҳен, хоҳиш мекунем, хай, и чиз бовар ки ба савод вобастагӣ надора. Ба савод, мисол, савод дигай, фаҳмиши интеллекти одам дигай. Мисол, чӣ хеле гуфтам, ки як шахс хайми савол дода, мега: «Ҳазрати Одам алайҳиссалом ноф дошт, надошт?» Охина одам ноф дошт, надошт, дар зиндагӣ ту чира, масалан, ба донистане ки одам ноф дошт, надошт, ту савоб зан мешава, масалан, ягон камбуди ту буд мешава, ягон зиндагӣ ягон пешра мешава, намешава дар хел чизо. Ки мотиватсия мешава барои ту. О, ҳамин саволам ку бояд қоида дошта бошад, саволам бояд як Масалан, саволое ки, яъне, кадом мисол, кадом амал намози тура нуқсон мекунад, кадом амал намози тура ботил мекунад, кадом гуфти бо амал намози тура хубтар мекунад ва кадом амала Аллоҳ бисёртарро бештар дӯст медошт, кадом амала мо кунем, кадом зикра кунем, кадом зикр беҳтар. Мисол, ин суолҳо ҳастанд, ки инсонам, яъне, манфиат мерасонанд. Ё ин ки, мисол бигирем, Бентли скорость да скорости чанд мера? Вақти, мисол, ҳазрат ҳамроҳи моро пиёда раҳ мегардид, чӣ кор мекунӣ? Мисол, Бентли да чандум скорость мерава? Алмуҳим ки, яъне, суолҳое ки ҳастанд, барои манфиати худтонанд. Яъне, аз ҳама чиз, мисол, чӣ хел раҳҳо ёфтан аз сеҳру ҷоду, аз ҷин, ки, яъне, шуморо зарар расонда натавонанд. Яъне, пеш аз хоб Ояталкурсия бихонанд ва дар тани худ шуф кунед. Ана, баъд як чизи дига, мисол, ҳо, масъалаи ҳаётӣ мебурад. Ҳамон ҳолате ки, мисол, на хай, тобакам худо бар сари ягон кас наёра, мисол, бага ки хайна шавҳарам қатъи келина, масалан, ҳамхобагӣ мекунад, зино мекунад, масалан, хел чизо. И масъала масъалае ҳастае, ки ира бояд чи, ислом баъзе ҳукмҳое ҳаст, ки мубоҳ мекунад, барои банда ихтиёр мемонад. Аксариятш ба виҷдони инсон вобастагӣ дорад. Масалан, дар ягон мавзее ки, мисол, дар зино мешава, вақте ки баъзе ҳолатҳо шуда, мақсад, барои инсон ихтиёр мегузорад, ки оё ту мебахшӣ, қабул мекунӣ, намекунӣ. И ба ҳамун виҷдони ҳамун одамизод, масалан, вобастагӣ дорад. Чӣ хел? Ба ҳамин маъное, ки ина як кас, як шахс хел пурсида, гуфт, ки мисол, ба ҳамин лезва, мисол, вақте ки одамизод, мисол, баъзе ҷоҳои ногуфтаниша, мисол, пок мекунад, ба ҳамун метавонад бо, мисол, хай, риша кантофа кунад, ягон чиз дигар кунад. Ӯ ба аппетити табиати ҳамин одамизод вобастагӣ дорад, ба виҷдону номуси ҳамон одам вобастагӣ дорад. Ва ин чизҳо ҳам зебанда нест, ки дар ҳар як одаме ки, мисол, чӣ кардӣ ту, ира, масалан, барои ҳал кардани ҳамон мушкилии ту мерай махсус ҳо як шахседа, ки ӯ одамизод, мисол, кораш ҳар рӯза ҳамон чиз бошад. Ман, мисол, ту гуфтеса, хел саволо метиҳам ку бешӯхӣ, ягон ҷои чизиш не. И ҳо, мусалмон бояд чабу қафа бояд сабр кунад. Шахсан ма дам хел саволо битиҳам ку, мисол, мумкин ма бояд худа эмоциям вайтар шавада. Ба чӣ хотир? Барое ки намешава, худ одамизод, табиати одам бисёр қабул намекунад. Мисол, ҳамин мисол неожиданный саволо. Баъзе ҳолатҳо мешаванд, ки, мисол, меян, мегӯянд, ки наузу билло, шавҳарам, мисол, занг мезананд, ки шавҳарам мана маҷбур менад, ки биё қатъи ҷурам, яъне секаса, наузу билло, чӣ хеле ки ба забони инглисӣ мегӯянд, секс втроём, наузу билло. Яъне, бахшиш ки муфассал сароҳатан мегӯям ин гапа, аз сабабе ки, яъне, баъзе одамо да шояд ҳамин, яъне, ҳишёр куна, изҳор куна, яъне, ақлша ба кор биёра, барое ки мегӯянд дар хидмат ку дар урфият, ки дуздиву ғайри пасигии харай. Алмуҳим ки мақсад, ки Аллоҳ битарсен. Кадомет ки шароит дорен, зани дуюм, сеюм, чорум, чанда метавонед бигирен, мисол, даст ба наздикони худ назанен, барое ки, яъне, рано поздно и фишор мешава, инфишор мешава, ҳама аз ин хабардор мешаванд. Ба он хотир Бешухӣ, Аллоҳ бешухӣ. ҳамаи мо Як шуморо чӣ дорад, ҳидоят кунад. Як роҳ дорад, тамом. Мардак гӯри, як роҳ дорад. Барои чӣ ҳози, мисол, ами оила ҷудошавӣ бисёр шудага? Барое ки ё ай дастрас будани зино ай, ё ай бисёр тамошо кардани сари видео мешавад. Фоҳишагӣ. Бешухӣ, агар ба чизи, мисол, ба дунёи ғарб бугӯй, нигоҳ кунӣ, ба дунёи ғарб бисёр баъд ҳаракат кунанд, умуман ҳамин чизора и одамизо тайрамка мебурра, барое ки мақсад хай ода туғри ай, ода нормал чизай, ҳамин сабабш ҳамин мешава. Масалан, одамизод ҳар чизе ки дар мозги сари одамизод, ира бигем, медицина, ира анатомия исбот кардага, ки ҳар чизе ки дар майнаи сари одамизод меоя, ё ай дидаш меоя, ё ай шунидаш меоя, ё ай ҳис кардагӣ чизаш. Масалан, ӯ чашм мебина, ки баъд майнаи сари инсон, мозги сари инсон ӯро, мақсад, худаш филтр карда, баъд чӣ мешавад? Представление пайдо шидан мегирад, ай дидан мебироя. Ӯ агар айми дидан, мақсад, худорӣ кунӣ, иншоалло, хеле мешавад. Ай Бале, дидан яъне пайдо мешавад. Ҳаракат кунед, телефони, яъне Nokia дар дастам кунед, дига намебинед ин чизро. Баъд иншоалло. қоҷа ҳасти дига. Ман мисол, як духтур буд, як